омӯзгор дар ниҳоди шогирдон некиву накӯкорӣ, сидқу вафо, хират, муҳаббат ба ватан модар ва инсондӯстиву хештаншиносиро бо суханҳои неки худ бедор мекунад. маҳз муаллим аст ки аз хурдӣ дасти моро гирифта навиштанро ва такрор карда хонданро ёд медиҳад, то дар оянда роҳи дурусти зиндагии хешро дарёбем. Карликова Сумбула пешаи омӯзгориро аз худ карда 36 сол аст ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри Ҳисор ба таълими хонандагон машғул буда ба насли наврас аз фанни забони русӣ дарс мегӯяд. ӯ дар солҳои фаъолияти омӯзгориаш шогирдони зиёдеро ба воя расонда соҳиби илму маърифат намудааст. Ман ҳамчун омӯзгор, тарбиятдиҳанда насли наврасро барои дар ҷамъияти оянда шахсони пурмасъул буданашон тарбия метиҳам, барои он ки онҳо барои ватани хеш хизмат кунанд. ҳамин пешаи омӯзгорӣ буд ки ӯро дар ҷомеа ҳурмату эҳтиром мекунанд ва ҳамчун ҳидояткунандаи роҳи маънавият аз ӯ маслиҳату машварат мегиранд. Карликова Сумбула дар ҷодаи фаъолияти хеш устувор буда пайваста талош менамояд дарсҳояш бо тарзу усулҳои ҷолиб сурат гиранд, то хонанда аз рафти омӯзиш бардошти хубе дошта бошаду ба дарс диққати бештар диҳад. ҳамин кӯшишҳояш буд ки шогирдонаш дар узмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гаштаанд. муаллима Карликова Сумбула ҳамеша ба дарсҳо сари вақт омада ҳамаи дарсҳояшонро дар вақти зарурӣ мегузаранд. бо шогирдонашон аз усулҳои фаъоли таълим истифода мебаранд. шогирдонашонро бештар дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, меҳампарастӣ тарбия менамоянд. баробари омӯзгор будан ба тарбияи дурусти фарзандон машғул шудан низ аз маърифати баланди касб вобастагии амиқ дорад. тарбияи дуруст гирифтани фарзандон пеш аз ҳама дар муҳити оила ба миён меояд. қаҳрамони мо соҳиби 3 духтару 1 писар мебошад ки ҳамаашонро аз хурдӣ ба роҳи илму маърифат ва ҳурмату эҳтиром нисбати волидону меҳани хеш роҳнамоӣ кардааст. ин аст ки ҳоло фарзандонаш дорои маълумоти олӣ ва соҳиби ҷойи кор мебошанд. саъю кӯшиши модарам, падарам буд ки ман мактаби рақами 47 шаҳри Ҳисорро бо баҳои хубу аъло бо медал хатм намудам. бо тариқи суҳбат ба донишгоҳи миллӣ дохил шуда ба ихтисоси ҳуқуқшинос онҷоро низ бо баҳои хубу аъло хатм намудам. ба пешвои муаззами миллатамон фахр мекунам ки мо занону бонувонро дастгирӣ мекунанд ва дар ҳар як паёмашон таъкид мекунанд ки мо фикри худро на балки фикри фарзандони худро, набирагони худро кунем ва барои онҳо шароит муҳайё намоем. соҳаи маориф пайваста дар мадди назари ҳукумати мамлакат қарор дошта ба масъалаи рушди он ва тақвият бахшидани мақоми омӯзгор дар ҷомеа эътибори аввалин дараҷа зоҳир карда мешавад. бинобар ин омӯзгорон барои таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон пайваста талош менамоянд ки аз роҳу усулҳои пурсамари донишандозӣ истифода бурда раванди таълимро ба талаботҳои замони муосир ҷавобгӯ гардонанд. баъди хатми мактаб тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино дохил шудам. аввало ба ҷаноби олӣ раҳмат. иқадар занону бонувон сатҳи занон дар ҷомеа сол ба сол аз рӯзи ба истиқлол расидани кишварамон баланд шуда истодааст. Карликова Сумбула дар баробари ба хонандагон дарс омӯзонидан ҳамакнун дар вақтҳои холигӣ бо набераҳояш машғулиятҳо мегузаронад, то онҳо низ соҳиби донишу хират гардида давомдиҳандаи роҳи маънавият бошанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.